президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев рӯзи 19 августи соли 2022 сафари дурӯзааш ба Арабистони Саудиро ба поён расонда ба Тошканд баргашт. Шавкат Мирзиёев дар рӯзи дуюми сафари давлатиаш аз шаҳри муқаддаси Макка зиёрат карда ва маносики ҳаҷи умраро иҷро карда сазовори унвони ҳоҷӣ шуд. Дар видеоҳои аз ҷараёни ҳаҷи Мирзиёев нашр шуда дида мешавад, ки ӯро дар ин зиёратҳо муфтии Узбекистон Нуриддин Холиқназаров ҳамроҳӣ ва раҳнамоӣ мекунад. Бино ба гузориши хадамоти матбуоти президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев ба тан эҳром пӯшида, намози талбияро хонд ва эҳром дар тан вориди масҷиди ҳарам шуд. Ҳамин тавр ба хотири Шавкат Мирзиёев дарҳои Каъбаро кушоданд. Хадамоти матбуоташ мегӯяд, Шавкат Мирзиёев ва дигар аъзои ҳайати Узбекистон ва уламои дин дар Макка ба талаби шукуфоии Узбекистон ва хушбахтиву неку аволии мардум даст ба дуо кушоданд. Ин нахустин сафари расмии раҳбари Узбекистон ба Арабистони Саудӣ дар 30 соли охир буд. Шавкат Мирзиёев аллакай сеюмин президент аз Осиёи Марказӣ аст, ки дар тобистони соли ҷорӣ сафари ҳаҷи умра кард. Сардор Бердимуҳамедов, ки ҳамагӣ 40 сол дошта, ҷавонтарин роҳбари кишвар дар минтақа аст ва тоза моҳи марти соли 2022 ба ҷои падараш ба курсии президенти Туркманистон нишаст. Моҳи июн аз Макка зиёрат ва ҳаҷи умра кард. Моҳи июл президенти Қазоқистон Қасим Жомарт Тоқаев низ бо зиёрати Макка маносики ҳаҷи умраро адо кард. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аллакай чанд дафъа ҳаҷи умра кардааст. Бори охир ӯ моҳи январи соли 2016 ҳамроҳи шумори бузурге аз аъзои оилаи калонаш ва бархи аъзои ҳукумат аз Макка зиёрат карда буд.